30 соли ҳамкориҳои дипломатии Тоҷикистон ва Амрико. Сафорати Амрико дар душанбе филми мустанадеро ба намоиш гузошт, ки дар бораи 30 соли робитаҳои ду кишвар нақл мекунад. Сафорат фавран ба расониндани кӯмак ба мардуми Тоҷикистон дар солҳои ҷанги шаҳрвандӣ шурӯъ карда, аз соли 1992 то соли 1997 ба маблағи $178 миллион кӯмак расонид. дар соли 1997 ИМИА раванди сулҳи таҳти роҳбарии Созмони Милали Муттаҳид дар Тоҷикистонро дастгирӣ намуда, мунтазам бо ҳарду ҷониб дар музокирот машваратҳо анҷом дод. ин филм ҷамъбасти нахустин фестивали филмҳои Амрико ва Тоҷикистон буд, ки аз 16 то 18 март дар толори Тоҷикфилм идома кард. Филмҳои амрикоии «Селма», «Коко», «Hidden Figures» ва тоҷикии «Сафари ҳавоӣ», «Мардони раққос», «Автобус» аз филмҳое буданд, ки фарҳанги ду кишварро муаррифӣ карданд. муаллифони тоҷик бо дипломҳо қадрдонӣ шуданд. филмҳо моро ба ҳам наздик мекунанд. онҳо ҳамфикрӣ ва эҳтироми ҳамдигарро мустаҳкам мекунанд. мо ин фестивалро барои таҷлил намудани 30-мин солгарди равобити дипломатии Амрико ва Тоҷикистон ташкил кардем. амрико дар 30 сол ба Тоҷикистон $1.8 миллиард кӯмак расонидааст. ин кӯмакҳо асосан барои амнияту мубориза бо терроризм, таҳкими марзҳои Тоҷикистон ва рушди маорифу тандурустӣ истифода шуданд. коршиносон мегӯянд сармоягузории Амрико ба иқтисоди Тоҷикистон назаррас нест. Абдумалик Қодиров, таҳлилгари тоҷик, гуфт, тиҷорат дар Амрико хусусӣ аст ва сармоядорони амрикоиро намешавад маҷбуран ба Тоҷикистон овард. ба хотири он ки дар Иёлоти Муттаҳида соҳибкорӣ ҳама хусусӣ ҳаст ва ҳамаи он маблағҳое ки инвеститсия карда мешавад аз ҷониби соҳибкорони хусусӣ инвеститсия карда мешавад ва ба ҳамин хотир Иёлоти Муттаҳидаи Амрико наметавонад ки касеро маҷбур кунад ки ту дар ин кишвар ё ки дар он кишвар маблағгузорӣ кун. дар ҳоле ки саҳми Амрико дар иқтисоди Тоҷикистон назаррас нест, вале намояндагони соҳаи синамо дар бораи ҳамкориҳои Тоҷикистон бо Ҳолливуд назари мусбат доранд. барои ин ки имкониятҳо имрӯз дар Тоҷикистон бисёр фаровон аст, мо шанс намегӯем, мо барои ҳамкорӣ даъват мекунем. Тоҷикфилм яке аз неҳодҳои давлатии филмофарӣ аст ва тамоми шароите ки барои ҳама ҷиҳати техникӣ, ҳама ҷиҳати эҷодӣ омода аст. На танҳо бо киносозони Амрико, бо киносозони Болливуд ҳам мо имконияти ҳамкорӣ дорем. амрико яке аз нахустин кишварҳоест, ки соли 1991 истиқлоли Тоҷикистонро эътироф кардааст ва соли 1992 намояндагии худро дар Душанбе боз намудааст. дар солҳои нахустини истиқлолияти Тоҷикистон сокинони кишвар аз кӯмакҳои ғизоии амрикоӣ бархурдор буданд ва бахусус дар солҳои ҷанги шаҳрвандӣ.